خب тамошобинони азиз, барномаи бомазза бо шумо ҳастем ва ҳозир суруди Низомҷон Азимовро гӯш кардем, тамошо кардем. То даме ки суруд буд, Низомҷон инҷо ба дуд гирифтор кардан. Ҷанг беқурбонӣ намешавад. Фаромӯш накунед. Албатта қурбонӣ бишавад танҳо бо намун чизое ки шумо омода карда истодаед. Низомҷон, навбати чиҳо расида истодааст? Чиро ба ҳозир гӯшта андохтем. Нахай гӯштамон пухта истодааст. Ҳозир пиёзро андохтем. Хоб. Хай мана насиб камтар пиёзро ҳам сурх мекунем. Дек камтар калонтар ба фикри мана? Бале, дек камтар не, бисёр калонтар. Хоб. Бисёр калонӣ кардихоз ба фикрам тамоми кормандони салонбози ман реза шӯрбо мепазанд. Ҳамаи таклиф кунед, фақат ҳамин ки проблема якта чи косаба не пиёдаба мехӯрем. Хоб. Агар ки тамошобинон дарк мекардан ин бӯи болаззатро, албатта ҳозир баромада меомадам. Баромада мерафтам аз инҷо. Аз инҷо, бале. Ман ҳамин як чиз ба ҳайрон, ҳамин бӯи ки ҳозир бомазза ҳаст ба он тараф рафта истодааст ё ки на? Не, ба фикрам ҳозир он тараф хомӯш. Яз кори худашон кутибам. Хай якта чизе ку ҳамин ки хай яку шогирд бояд устозро ҳайрон мононад. Яку устозо даҳон гирам пенсия бабурон. Нафақа хуршаванд. Хоб, албатта ҳазил мекунем, вали устод бо чанд та дигар шогирд мебарорам. Шумо шогирдо я дахта мебирон. Бо дахта дигар ми фаҳмида дидид ми шумо овқот каросид ё бо гӯшт каросид ми? Ма хатш я бола. Низомҷон, хоб, лабай. намак андохтед? Не, намак вали барвақт. Барвақт? Шумо вали шумо парешон накунед, вали чи? Не, ҳоли вақт аст. Вақт аст. Бале, ҳозир вақт аст, бо камтар дигар. Ба шумо халал намерасонед, бошад ба назди якои Сироҷиддин меравам, акои Сироҷиддин. Ҳолиам дек холику. Майна номуша овоз мегӯям, мана реза шӯрбо. Ягон тош хӯрбо хӯрдагӣ недиҳоми? Дек холи гуфти. Бибинем. Не, ман танҳо пурсидам дек холи, нагуфтам шуморо танқид накарда истодам. Гапи шумо замин намемонем демо. Гӯшт. Ин ки қазия аст. Ин гӯшти ва гӯшти қоқ. Қоқ бо қоқтар намешавад дар дек ҳангоми пухтан? Не, наоборот. Баръакс Наоборот манбои мешавад. хуб, достоди азиз, инҷо ҳеҷ гап не. Ба фикри ман ин ба шумо рост намеояд, ин ки мешавад? Мешавад. Аз ҳама таоме ки шумо дӯст медоред, болаззаттарин? Реза шӯрбо. ҳама аз они худо таъриф мекунад. Не, хайр реза шӯрбо зӯр. Албатта авқоти таоми савук. На, лекин шумо кадом мероед ки хуб мекунед? Ман оши палав албатта. Оши палав. Ҳама вақт оши палав. Якун как де? Хоб, як чунин савол дорам. Боре шудааст ки шумо мас барои ҳамсари худ ягон хӯрокро омода карда будед. Ба ғайр аз ҳаштумин мард. Зафарҷон, медонед ман ҳар замон як илҳомам мебиёд хону. Баъзоне ки аз тои ягон хел монда шуда мебиёд. Не, хеле. Вақте ки хону истироҳат мекунем, ман ҳамин ба модарам, ба келинҳо, ҳамашон ба духтарҳо, ҳамашон мегӯям ки шумо дам гиридон, ман худам овқот мепазам. Ягон таоми болаззат ба онҳо пухта медиҳам. дар муддати чанд вақт? Ин вобаста аз кадом намуди таом будагиш. Бигзор ош бошад. Ош бошад, хай то 1 соата мерад. Дар 1 соат. Озоне ки 1 соат бояд интизор бошад, аз озони хӯроки Низомҷон зудтар мешудагист. Бале, мо тестар мешавад. Хоб. Яъне ки аввал дар ин ҷо хеле ман мисол намедонам чӣ тавр ош кардан дар хӯр аст. Реза шӯрборо тамоман намедонам. Яъне ки аввал руған, рафған ва дуюм гӯшт. Ки биёед ё метим реза шӯрбо намуди нав. Ба фикрам пиёзро намеандохтед. Зафарҷон, ҳамин як намуди ош худаш як камаш ман хаёл мекунам ки 50 намуд дорад. 50 намуд? Камаш. Ман чӣ хеле ки то ки дар китоб хондаастам. 50 намуд дорад. Ина тарзи пухтанаш ҳархела мебошад. Ҳархела. Баъзеҳо мисол гӯшта аввал ба дег мепартоянд, баъзеҳо пиёзро, баъзеҳо вообще оши палавро бебиринҷ мекунанд. Бебиринҷ оши палав.
ба фикрам Низомҷон аз ин хеле ошно мепазад. чӯе чохӣ карда истодем ва умуман бай одам фикр накунед карамон шун дидми ҳозир ба фикрам ин наворбардорони мо гуруста монда ин бӯйро бинед наворбардорон сабр Зафарҷон мешавад. ҳамин музыканда мегӯем ки ду хел намуди садо ҳаст пластмаси ҳаст на ин меҳа бо шумо гапи мене гӯш кунед пластмас бирён гапи мене гӯш кунед хоб гӯшама шумо ду хел намуди садо ҳаст пластмас бирён шумо хурдагими гамзадан гиред якумаш чӣ якумаш ина мегӯн ба русӣ музыкальный звук и шумовой да музыкальный и шумовой лекин ман чизро дӯст медорам ҳамин ман фашари ҳамин таом мепазад ку ин шумовой медорам шумовой ҳаминро дӯст медорам ё ки борон борад агар садои шумовой садои боронро дӯст медорам ако садои шиками ман баланд шуда аз дуруст ин ба шумовой дохил мешавад ки ба музыкальный ва ҳамин шумовой албатта ин безе хоб пиёз ҳам шуд ба болои гӯшт бисёр ҳам хуб дӯстони азиз албатта шумо ҳам метавонед аз гуфтаҳои ситорагони мо ба худ навишта бигиред ва таомро омода созед. Резашӯрбои Низомҷон Азимов аз чӣ оғоз шуда буд? Аз равған ва дуд пас аз он аввал аз дег оғоз шуд. Аввал аз дег. Хуб, чиро аввал кардед ва дуюми чизеро андохта будед ман? Мебинед чӣ қадар ин наздиктар биёед наздик. Фақат гӯшташа нагириду, мебинед чӣ қадар бомаза. Ин дӯст кунед. Ин баъди тайёр шуданаш даҳон намеёбед ки овқата хӯрида. Ҳатман сабзӣ бояд ҳамин қадар шавад, калон калон. Ин қадар войма накунед, ин қадар гуфтам, ман ин қадар. Пазад ҳамин қадар мешавад. Ин қадар хоб. Калонаш ҳам зиёнаш не баъзе дӯст медорам. Якумин дег, дуюмин равған баъд аз не, якумин аввал пешкаро мемонӣ. Хоб. Баъд свет хуш мекунӣ. Ба чароғ, яъне ки хоб. Ба ин чизо албатта деталҳои мегӯянд бисёр ҳам хурд ҳастанд. Мелашин детали, ба ино аҳамият намедиҳем ва равған пас аз он пиёз буд. Яки гӯшт. Не, пас аз аввал гӯшт, пас аз он пиёз, анакнун бехиро андохтем. Инро аз интернет фаҳмидед? Рости гап не. Рости гап пеш аз омаданам аз ду-се нафар дӯстон пурсон шудам. дӯстонатон ошпаз ҳастанд? Бале, як писари холам ки дар ошхона кор мекунад. Ҳатман ба вай занг задам, гуфтам чӣ пазем. Аввал бисёр маслиҳат кардем чӣ пазем, баъд ба ҳамин фикри резашӯрба омадем. Хоб, лекин пурсидан дигару дар амал татбиқ кардан дигар. Намедонам лекин аввалин маротиба аст, лекин боварӣ дорам ки як аз бӯяш маълум ки як таоми болаззат мешавад. Вай бӯи ош омада истодааст, Низомҷон. Не, ҳоли ош ва ё пиёзашам андохтагишон не. Гӯшт ҳам шуд, пиёз ҳам шуд. Ҳоли аловашона дар гирондагишон не. Майлаш. Тагӣ ман биштарам мунди. пиёз шуд, намак чӣ? Намак кай мешавад? Намак вақте ки об меандозем, ана баъд сони намакро меандозем. Чанд қадар об, чанд литр бояд об? Миқдор аз худи хӯрандаҳо вобаста. Агар чӣ қадар гуфтам, деги мо агар майдатар мебуд, шояд 10 литр об меандохтем. Аз боси калон аст, мумкин 1 литр об кати тез пур шавад. Хоб. Чанд кас мо мерасад ҳамон ба? Мерасад. Хоб, инҷо мегузарем боз ба акои Сироҷиддин. Лабай дӯстам. Анамин чизро бисёрон дӯст медоранд, хело нафарон аст ки дӯст намедоранд. Яки дар бораи сухан дар бораи номарча мемона? сир пиёз. Яъне ки чунин ҳам ҳикоятҳое ҳастанд ки гӯё сири пиёз аз деву аҷинаҳо туро дур месозад. Ин дуруст аст ки ман боз афсона гуфта истодам? Ин деву аҷинаҳо мумкин афсонаҳои русиё бошад, лекин ман шунидаам ки сирпиёз хело ҳам барои организми инсон чизи зарурист. Чизеш
зарур аз Не, касоли зукон نه رحمت شما ба сароядагон ягон хел дахола дорад кӯмак мерасад ба сарояндагон зам хубта шудани ба сарояндагон қатъиян ин чиз мумкин Ман нест ман аст низомҷон мумкин будааст Piyoz ha? сир пиёз Баъдан Число. ягон вақт агар дар тӯй агар ҳардумон бошем, шумо ҳамчун рови ман санато, баъдан ман сир пиёз хӯрда мирам. Ман аз шумо дур меистам. Не, микрофоне ки ман истифода мирам, баъд шумо метиҳам. На, на. Баъд бифаҳмед мумкин аст ё не. ман аке тасаввур кардам Барои чӣ мумкин аз не? симотон маълум Устод, барои чӣ мумкин не? чунки ман ин садопардаҳои сир пиёз пиёзи худаш семечка чӯмоқ барои ин чизо садопардаҳоро месиқонад садопардаҳо сиқонда мешавад ва садо баромоданаш қиин мешавад ман ҳофиз намешавам агар ки ҳама чизо агар ки нахӯрем истеъмол накунем пас чӣ даркор аст зиндагӣ чӣ лозим аст бе мағзу бе чағзу бе пиёзу дигару дигар ҳама чиз дар вақти худаш Аҳа. бо меъёр бо меъёри худ хоб пиёз чанд қадар бояд сурх шавад пиёз бояд чӣ қадар сӯхта шавад агар ҳамон қадар ошимо рангаш зебо мешавад яки Агар сафедтар шавад сафедтар мешавад сафедтар мешавад ҳамин чиз ҳамин пиёз хеле ки ман медонам ҳамин чиз ранг медиҳад ба ош Хоб. инҷо нахудро дида истодам инҷо боз зира мавис кишмиш сурх сур сурх туршча не ширин ин ширин ман чанд бор луқмапартоӣ кардам ки намеохтудам нагуфтед қалам хур мазаша чаш як кам мешуде мунефта хоб лимон ки лимон дакор албатта лимон дакор зарур аст ҳамин боз ман шумо иримчӣ ҳастед не не иримчӣ нестед мегӯям ки агар ки ҳамин реза кардаги сабзиро агар ки бихӯред кимчи хеле чӣ доштааст ман Яъне- хеле ки ҳозир гуфтам ба ин хел чизои ирим ягон хел боварӣ надорам гап мегӯям ки оддӣ када халқи мо гӯян агар гап диланда дилбегитам агар Чизи нав будааст? Баяшки. низомҷон Лаба. сухан дар бораи ирим рафтааст ки иримчӣ шумо иримчӣ ҳастед Не, рости бовар наметонам. мисол шумо Бале. ба тӯе рафта истодаед Хоб. аз пеҳрои шумо чортош гурбаи пишаки сиёҳ гузашт Не, аз роҳ намегардед не, не. Ман худам гурбаро дӯст медорам. Гурбаро паёмбарон низ дӯст медоштам. яъне ки аз ҳамин сабаб шумо Бале. фаҳмо чизи вай нест аст. Аслан ҳамаш чиро ки мегӯянд аз худи инсон вобаста аст. Баъзеҳо мегӯянд ки ба ман чашм даромдааст. Хай чашмам бекор мондааст ки ба ман кас даромдааст. Е ҳамаш аз худи инсон вобаста аст. фаҳмо Масалан чӣ қадар лекин мегӯянд ки бе ҳамин ҳам нагард. Пирҳо мегӯянд ки ба ҳамин чиз бовар накунед бе ҳамин ҳам нагард. Лекин ман рости гап ин қадар чӣ намекунам? Аҳамият намедиҳам. Бале, боварӣ надорам. фаҳмо хуб инҷо Фикрам шумо ҳамун устод фистондӣ шудан ки рай рафта гапа гиру тез на мақсади мо ҳамон аст ки бомаза бишавад зеро ки барномаи мо ном дорад бомаза агар ки бомаза нашад пас чӣ фоида дорад пухтаниҳои ин болаззат инҷо дида истоде яъне ки сурхиро томатро шумо ан ҳамин илова кардед реза кардани помидорро дар телевизор дар дигар барномаҳо медидам ҳамин хел кубик реза мекардам хел реза мекардам ман мегуфтам помидор об намешавад дар вақти реза кардан лекин худам ҳозир дар таҷиб ҳастам ки ҳамин хел дар ҳақиқат реза мешудааст помидор агар ки дар телевизионе ки дар оинаи нилгун бигӯем ҳамагон фикр мекарданд ки низомҷон азимов танҳо суруд сайрода метонистааст на манам марамат низомҷон азимов каҷрос бошад ҳам помидорро фикрам ҳоли сурудсароям инқадар дар маромаш не лекин кӯшиш карда истодаем ҳозир аз устодо дарс гирифта истодаем ин акои сироҷдин ина номаш чӣ худро хоксор гирифта истодаам онҳое ки ба мо дарс додага бинеду худа Бале. ҷавобашонро аз худашон фаҳмиду гиред дар даст кафгир ҳам тамто сарашонро ҷумонда истодам
инҷо як саволҳо пайдо мешавад байни якдигар мехостам яками чунин саволро гузашта бошам мисол мегирем шумо шогирд ин нафар устод ҳастанд ва ба шумо чунин имкониятро фароҳам медиҳад шумо дар мисол тасаввур мекунем дар ҳавопаймо анам парашют танҳо якто аст устод чаба баромди хоб ман келом аз мета хоб шогирди эзимо ҳоли сабук ҳоли сабук ҳоли сабук син соли мовара манагар ман парашюту мекушам инои хурди мегирам мегири агар вазни сабита دیگه وریانتش هم هست تو چند تا برامدی؟ من خواهد چی دارم؟ چند تا فرزندتون؟ 3 تا فرزندتون از باید مو فرای در که اویانده نورس هستیم باید تو سوری جوانو از باید جوانو боз бале تو چی دارم ده؟ خب میخوام گفتم نه راستی میشم اسم بگم بله البته ман давоми саволро надодам аллакай шумо якдигарро аз ман напурсед не ман ошо дигаргун мепухтам дигар хел ба ҳар ҳол ҳавопаймо ҳоло дар ҳаво ҳаст танҳо якта ки парашют гуфтем ҳаст ман нагуфта ҳисодам ки ҳавопаймо дар ҳолати вайроншавӣ аст шумо яке якбора чунин хулоса карда аз ин бармеояд ки яъне ки то чӣ дараҷа албатта мо чунин фикрони дорем яъне гуфтани ҳастам ман суханро якто хай оши палои шумо дигар хел аст аз они ман дигар хел аст не шӯхӣ мекунем албатта акои сироҷуддин лекин дар ҳар як шӯхӣ мегӯянд ростӣ ҳаст кори шумо обашро андохта яку рафта камтар устод халал метӣ оша шӯр мекунӣ шумо намак андохте не ҳоли камтар ҳаст ман чӣ хеле ки медонам дар аввали пухтан ҳам бояд каме илова бикунед аввал аз они ҳама ҳар хел чӣ хел гуфтан 50 намуди ошпазӣ бошад агар аг 99 намуди реза шӯрбопазиам шояд бошад фаҳмо яке бароси аз хотирам баромдаст ҳаминро гуфтӣ този бояд намак гуфтиду ҳамин чиз ба хотир ҳаминро барвақта андозам бошад нахути сабз чӣ бале кадом ҳоли вай баъд аз тайёр шуданаш яъне ки мака ҷувори мака чизо ки аллакай омода аст бале ин картошка баъд аз ҷӯшиданаш баъд аз ҷӯшидан барои он ки картошка чизе аст ки дар обам тез мепазад нисбат ба муддати пухтанро медонед чанд қадар бояд бишавад хайр аз худи одам вобаста чӣ тавр бале ози бо дуд нашавад аз ин метарсам ҷӯшиданашро мепоем хоб фаҳмо набошад ба назди устод меравем бо низомҷон азимов каме мефаҳмем дар куҷо намак дар намакдон низомҷон не намак шумо лозим не ҳаймон ҳаймон чӣ тип намонам ман кам хоб намак гуфтед намак дар намакдон низомҷон не ана навбат хоб хоҳиш мекунем зафарҷону бироварда фирсонтон ҳамиз ҳамихе кунед ва одам дуруст галди натавон сосиам сод якта суруди шумо буд ман ганда дӯст медоштам де раҳмат биё эй азизам яктамни хонда тиги яку майлаш ин микрофон ти ман шумо нигоҳ ки нахонам деку ами биё эй азизам туро интизорам аз ғами ишқи ту чорае надорам اشک چشمانی خود برات ببارم زی دلم ربودی چو سورو قرارم بیا ای عزیزم تو را انتظارم از غم عشقی تو چاره ندارم
агар хато накунам ду соли дар ҳақиқат беҳтарин ин суруд ростига солҳои 2002 эҷод шудааст. ин сурудро ман якумин бор соли 2003 дар ҳасри арбоб он вақте ки Низомҷон аҷоиб дар ҳақиқатан реза шӯрбо ман арала шӯрбо ҳама чиз ҳаст. бо барномаи бомаза бошед ва бомазагиҳоро аз мо тамошо бикунед ки Низомҷон Азимов то дараҷаи ман танҳо сухан карда истодам то дараҷаи ошпази моҳир ҳастанд ё ин ки албатта ҳоло ки нав қадамҳои аввалини худро барои пухтани ош не танҳо таомҳои болаззати хоб дӯстони азиз шумо танҳо аз мегӯянд кухня ки ошхонаи миллӣ ки истеъмол мекунед Низомҷон танҳо аз ошхонаҳои аз ошпазҳои аз таомҳои миллӣ истифода мебаред яъне ки боз ҳаст дигар таомҳое ки шумо мепазиред дӯст медоред ва метавонед пухта бошед бештар таомҳои миллӣ бештар таомҳои миллӣ шумо чӣ агар ки мисол шарт гузоранд Низомҷон Азимов ба шумо 10,000 сомонӣ медиҳем ба мо як хӯрокро мепазед ва худатон мехӯред розӣ мешавед мисол хӯроки фаронсавӣ худам бояд пазам 10,000 тият аз интернет миёни 1 минута биёвӣ хӯроки фаронсавиро ягон таъшро номбар карда метавонед бо ягон ин хӯрок хӯриш хоб боз фаронсавӣ онҳо асосан фаронсавиҳо бо чиашон машҳур ҳастанд бо як намуди пухтани хӯрок фаронсавиҳо кӯмак мерасонам як намуди ҳайвон ба хотир намода истодааст аз кадом намуди ҳайвон асосан фаронсавиҳо истеъмол менамонанд хӯрокро гов не на ҳозир интернет гуфтед наход надонед ягон бор нашунавида бошед онро гоҳе чунин лақаб мегузоранд гоҳе албатта на ҳамаро яке аз онҳоро хайрат гугл будааст ва албатта ту ондаме ки Низомҷон яъне ки он таоме ки бисёртар истеъмол мекунанд фаронсавиҳо интихоб менамоянд ва умуман онҳоро дигар шӯрбо ё ин ки аладзе шӯрбо хоб ман умед дорам на танҳо мебинем балки боз истеъмол мекунем навбати боз чӣ мерасад баъд аз ман агар ки надонам ҳаст ба мисли ман нафароне ки намедонанд ош чӣ гуна мешавад гоҳе медаранд ба монанди Низомҷон ба интернет медароянд баъд аз ҳамин ҳодисае ки мо дар инҷо сохтем об меравзем об ана акнун бозӣ мекунем ман барои чӣ инро омода кардам инҷо мехостам наворубардор на ҳозир намак мезанед бозӣ буд ку агар ки аҳамият ба панҷшанбе меравед албатта бо бозӣ аст ку сиёшаковӣ сурхашамеёвӣ инҷо қаламфур ҳаст қаламфури сурх қаламфури сиё ва намак ин тавр инро давр мезанонем агар ки чизеро интихоб кардед анамонро ба хӯрок меандозед марамат лекин ҳозир ҳамин таоми моҳо оши палавга камакак намакам зиён намекунад камакак мурчам камакак қаламфур ҳам зиён намекунад ба шумо набошад ба қавли дӯстон мы ничего не теряем хоб якеро шумо интихоб мекунед якеро ман ва боқимонда Низомҷон ман намедонам кадомаш кадом аст интихоб кардаи шумоям ба инобат гирифта мешавад худатон аз он истифода мебаред оҳо мурчи сурх неки аз они ман қаламфур аст намак аст медонед барои чӣ барои инҷа холӣ будааст ҳамин шишачаш дида гирифтам яки ман рафтам шумо ба инам намак кани намак на намак нест ба фикри ман ин маъзан ҳамон спеси ки ном доранд спеси он илова карданиҳо вале хушбӯй кардан
аҳа фаҳмо хоб илова кардем хушбӯйҳоро хуштамиҳоро инро ба ҷо мегузорем ош қариб тайёр шуда истодааст яъне ки ҳозир сабзиро илова кардан ва барои боз ҳам болаззаттар шудан зираро бояд дар кадом вақт гузошта бошед зираро камтар дар вақти зирбак ва камтар дар вақте ки ошро дам мекунем дар ҳамон вақт зира асосан зиёдтар дар кадом вақт дар вақти зирбак ё ки дар вақти гузоштани дам кардан дар вақти дам кардан бисёртар яъне ки боз ҳам болаззаттар мегардонад тамошобинони азиз ошиши миллӣ аз Сироҷиддини Худоймерганов дар барномаи бомазза аз Салом ТВ манзури шумо мегардад ва инчунин он таҷҳизотҳое ки шумо ҳозир дида истодаед анамин ин рӯи миз ва умуман то ҳатто анамин гуна маҳз чизҳое ки барои пухта шудани таомҳои миллӣ бигзор таомҳои фаронсавие ки ёзи Низомҷон чизеро ба фикрам сӯхт бале обаш ба фикри ман таомҳое ки пухта мешаванд бояд дар ҷои тоза албатта ва албатта дар ҷое ки бифорат ки кор бикунӣ яъне ки дар толори мебели яъне ки мебелҳои озмо ба шумо писанд аст Низомҷон садоҳои ҳар гуна баромада истодааст обро ба фикри ман бисёртар андохтед яку ба маҳсулот нигоҳ кардем маҳсулотамон бисёр ки буд башо кам андоза мегардад ва шояд реза шӯрбонею реза палов шавад буд камтар обашро бисёр ҳеҷ гап не камтар пас кардем хоб барое ки обош намерезад дар маромад алобро агар ки пастар мекардем ки чӣ мешуд алобро ман пас кардам пас карде бале алобро пас кардам акои Сироҷиддин алоби деги шумо баланд аст паст аст хоб инро дар кадом вақти илова кардан дар кор аст инро хай дар ҳама ҳолат масалан аз баъд аз хӯрдан ҳам мешавад не мешавад десертда масалан инро метавонем ҳозирам андохта метавонем акун аз ин худи хӯранда вобаста аст агар дар вақти ҳозир баъд аз камтар мекушем агар ҳамон вақт андохта монем агар қадар бодарингош меамураду сали зинда истад боз хӯрданаш болаззаттар мешавад хоб хӯроки фаронсавиро фаҳмиде чи аст не лекин сари ҳарфи ҳайвон бо ҳарфи қ сар мешавад қутуз на охираш ҳарфи а дӯстони азиз оҳиста оҳиста барномаи бомазза баргашта истодааст ба барномаи пури чудес бале касе ки бурд бикунад анамун қанаша занад набошад ки қурбоқа аҳсан аз ростӣ аз ростӣ ман фикр кардам худойҳо мехӯрам на ҳаст махсус таоме ки аз на танҳо аз қурбоқҳои оддӣ боз қурбоқҳое буданд ки маҳз барои таоми фаронсавӣ омода мешаванд шумо иштед шумо гуфтед ки барои 10,000 сомон розӣ мешавед 10,000 сомон чизро 10,000 сомон не хе 10,000 сомон устод қурбоқа не охи не шумо таваришане ҳар як халқу миллата урфу одати худашай онҳоро танқид кардан лозим нест ҳеҷ вақт на мо танқид карда истодем аз онҳо гуфтан ибра там гирифтан дар кор нест ҳамин худо ба шукр ватанамо обод тинҷу омонӣ ҳамин таоми милли тамоми таомҳои миллии худомо аз ҳар таомҳои дигар ҷо бо лаззаттарин бо маззатарин дар ягон тӯй якҷоя иштирок карда будед ё ки на ман дар як тӯй будам бо Низомҷон табрик бом дигидам табрик дар як ҷо ҳамрӯз шуд кор мекунем дар охирдаки дар ансамбли садои суд дар кохи рӯдакӣ имрӯз яки маҷлиса набудам
ин барнома албатта бо тариқи телевизион намоиш шуда мешавад ҳозир ҳама айбҳоро гуфтан мумкин аст лекин ба ҳар ҳол албатта ҳама гапҳои негӯед манам мегӯям гӯяда кадом айб аст ман хелак не ман барои ман ягон шумо ош мехӯред яко албатта ошро ман дар ошхона хӯрда метавонам мақсад ҳамин аст ки суҳбати якта гап музаффарҷон лабай ҳамин ошро шумо хӯрда натавон бакор худохоҳ чӣ бигӯед ман дар вақташ ин категория мешавад барои ошпазиам ҷои аввалро гирифтагӣ дар куҷо ҷои аввалда дар озмуни майдони ситораҳое ки бо ҳофизони ҳамин вилояту суғдомон шуда буд яъне ки ҳамон ҷо ман аз байни чанд нафар 13 нафар ҳофизҳо унҷанда низомҷон оли анча хутарак буданд барои хӯрданаш барои пухтанаш хоб хоб ҳамон ба унҷа дар он ҷо ман оши намуди помидор палов пухта будам помидор палов ин чӣ гуна аст ин рафти кор айнан ҳамин тарз лекин дар вақте ки ошро дам мекунед дар он ҷо камакак сиру асрор ҳаст хоб ҳозир гуфта метавонед ба мо сиру асрорро гуфтанам мумкин тамошобинон азиз сири асрори помидор палов